ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. аллакай рӯзи 19 май турнири ACA 157 баргузор мегардад ки дар дуюм муҳорибаи асосии ин турнир варзигари боистеъдоди тоҷик Осимхон Раҳмонов баромад мекунад. Осимхон Раҳмонов бо рекорди 12-3 бо варзигари бразилӣ Алан Гомеш бо рекорди 15-4 вомехӯрад ва чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, муҳорибаи онҳо дуюм муҳорибаи асосии турнири ACA 157 хоҳад шуд. шояд ки бисёри шумо Алан Гомешро аз муҳориба зидди Азам Ғаффоров мешиносед ки дар ҳамон муҳориба Гомеш Азамро дар якум раунд ба нокаут равон карда буд ва акнун Осимхон аз ӯ қасдии ҳамватани худро гирифтан мехоҳад. айни замон дар рейтинги вазни 57 килограмми ACA Алан Гомеш дар ҷои ҳафтум қарор дорад, Осимхон Раҳмонов бошад дар ҷои даҳум. ва бояд қайд кард ки ин муҳориба на танҳо муҳорибаи принсипӣ мешавад, ҳамчунин ин муҳориба муҳорибаи рейтингӣ хоҳад шуд. албатта ки мо ба Осимхон муваффақият орзумандем ва ба ғалабаи ӯ боварӣ дорем. ҷангвари бебохти тоҷик Бахтовар Юнусов баъди расман бо ширкати Доминанс ММА шартнома бастан чунин эълон кард: ассалому алайкум ба ҳама. хабаре ки мо интизор будем омад. бо яке аз беҳтарин ширкатҳои менеҷерии ҷаҳон Доминанс ММА шартнома бастум. ташаккури зиёд ба Фирдавси Ҳалим ва Али Абдулазиз. иншааллоҳ UFC дар пушти кӯҳҳо нест. шумо дар кори худ беҳтаринен. ба пеш меравем. иншааллоҳ. истгоҳи навбати UFC, навиштааст Юнусов. мо низ умедворем ва боварӣ дорем ки Бахтовар Юнусовро ба наздикӣ дар ташкилоти UFC мебинем. боз як хабари беҳтарини дигар барои мухлисони тоҷик ва махсусан барои мухлисони Нурулло Алиев. шаби гузашта ҷангвари бебохти вазни сабуки UFC Нурулло Алиев дар саҳифаи расмии инстаграми худ хабар дод ки саҳнаи муҳориба ва номи рақиб аллакай ба онҳо маълум аст. Алиев дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: саҳна ҳаст, макон ҳаст, рақиб низ ҳаст, навиштааст Алиев. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин беҳтарин хабар аст. акнун танҳо интизор мешавем ки саҳна ва номи рақиби Нурулло Алиевро расман эълон кунанд. шумо боша метавонед вариантҳои худро дар комментария нависед ки рақиби навбатии Нурулло Алиев кӣ шуда метавонад. хотиррасон мекунем ки барои Нурулло ин дуюм муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Алиев дар вазни сабуки UFC баромад мекунад ва вазни сабуки ташкилоти UFC яке аз ҳама вазнҳои конкурентӣ ба ҳисоб меравад ва қариб ки ҳамаи ҷангварони машҳури UFC маҳз дар ана ҳамин вазн баромад мекунанд. Дастин Порье, Ҷастин Гейҷи, Конор Макгрегор, Тони Фергюсон, Ислам Махачев, Чарлз Оливейра, Майкл Чендлер, Арманд Царукян, Бенил Дарюш, Рафаэл Физиев ва боз дигар ҷангварони машҳури дигар. барои ҳамин Нурулло Алиевро дар ин вазн санҷишҳои вазнин интизор аст ва ҳамчунин ӯро имкониятҳои хуб барои ситораи калон шудан интизор аст ва мо ба ӯ танҳо муваффақият орзумандем. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо гуфт ки барои чӣ ба Конор Макгрегор машқ намедиҳад. ман ба Конор Макгрегор машқ ёд намедиҳам, чунки ӯ бисёр дӯстони маро таҳқир кардааст. ӯ оиди падари Ҳабиб Нурмагомедов баъди маргаш гап зада буд. менеҷери маро муш ва террорист номид. ман мефаҳмам ки ин на танҳо варзиш аст ва ҳамчунин макони шоу ташкил кардан аст, аммо ин корҳои ӯ аз сарҳад берун буданд, гуфтааст Сехудо. хотиррасон мекунем ки менеҷери Генри Сехудо Али Абдулазиз аст ва Конор Макгрегор Али Абдулазизро муш ва террорист номида буд. ҳамчунин бояд қайд кард ки Генри Сехудо яке аз мураббиҳои хеле машҳуре ҳаст ки барои тамрин ба назди ӯ бисёри чемпионҳои UFC меомаданд. ва акнун шаби 7 ба 8 май Сехудо ният дорад ки дар муҳориба зидди чемпиони вазни 61 кг Алҷамин Стерлинг боз як таърихи нав эҷод кунад. ба фикри шумо дӯстон, Генри Сехудо ин корро карда метавонад ё ин ки давраи Сехудо гузаштааст?
фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.